оё ба ҳамаи ҳадисҳо бова кардан мумкин аст савол оё ба ҳамаи ҳадисҳо бовар кардан мумкин аст ҷавоб ҳамду сано ба парвардигор ҳадисҳои нисбат додашуда ба паёмбар с всм баъзеашон саҳиҳ аст ки дар нисбат додани он ба паёмбар сл всм ҳеҷ шаку шубҳае вуҷуд надорад ва баъзе дигар заиф аст ки дар нисбат додани он ба паомбар салл ала васаам шаку шубҳа вуҷуд дорад саҳиҳ ва заиф барои олимон махфӣ нест китобҳои саҳиҳе таълиф карда шудаанд ки танҳо ҳадисҳои саҳеҳро дар бар мегиранд аз қабили саҳиҳи бухорӣ ва саҳиҳи муслим ва ҳамчунин баъзе китобҳои дигаре вуҷуд доранд ки ҳадисҳои саҳиҳ ва ғайри саҳиҳро дар бар мегиранд ва монанди дигар китобҳои ҳадис дар мавриди фарқияти ҳадисҳои саҳеҳ ва ғайрисаҳеҳ кӯшишҳои зиёде аз ҷониби олимон сурат гирифтааст ки ин масъала ҳатто аз навомӯзон пӯшида нест аз боби авло аз мутахассисони илми ҳадис тамоман махфӣ нест